ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Вали Акбар. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дӯстони азиз, канали мо хабарҳои аниқ, дақиқ ва чизе ки ҳаст ҳамроҳ барои шумо пешниҳод мекунем, яъне ки канали шумо ҳай. барои ҳамин дӯстони азиз, ман имрӯз як хабар оиди тамоми муҳоҷирон дорам ки бисёр хабар ҳам хуб аст ва мехоҳам ки ҳамин хабарро бисёр падарону модарон ва дигар нафароне ки дур аз ватан ҳастанд мехоҳанд ҳамин хабарро бишнаванд. ҳатман дар видео чикор мекунем, лайк мемонем ва видеоро дар имо ватсаптон поделиться мекунем ва баъдан мешинем ба ҳазор хабари хушро тамошо мекунем ва баъди ин ҳам хабарҳои хубу тоза дорем. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтем, хабар барои муҳоҷирон аст. имрӯз барои ҳавопаймо, яъне ки самолётҳо ва рейсҳо аст. сар мекунем, бо диққат гӯш кунед ва пурратар мефаҳмонем. ширкати ҳавопаймои Somon Air парвозҳоро аз душанбе ба фурудгоҳи Внуково шаҳри Москва роҳандозӣ менамояд. дар ин бора хабар медиҳад Амид Хова. шурӯъ аз 16 май ҳамарӯза як парвоз дар масири душанбе Москва ба фурудгоҳи Внуково ва як парвози дигар аз душанбе ба фурудгоҳи Домодедов анҷом дода мешавад. қаблан рӯзе ду парвози хатсайри душанбе Москва Домодедов сурат мегирифт. тибқи ҷадвали парвозҳои хатсайри ҷамегем ки CZ-3 аз душанбе соати 8:00 ба вақти маҳаллӣ парвоз намуда соати 10:25 ба вақти Москва дар Внуково фуруд меояд. дар самти баргашт соати парвоз аз Внуково 11:45 ва фуруд дар душанбе соати 5:35 ба вақти маҳаллӣ муқаррар шудааст. вақти парвози хатсайри CZ-201 душанбе Москва Домодедов душанбе ҳамоно бетағйир боқӣ мемонад. парвозҳо дар ҳавопаймоҳои Boeing 737-800 анҷом дода мешавад. маълумоти бештар ва чиптаҳои парвоз дар сомонаи ширкат, хазинаҳои чиптафурӯшӣ ва маркази маълумотдиҳиву чиптафурӯшии ширкат дастрас мебошад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар ин ҷо мегӯяд, агар шумо чӣ савол дошта бошед ё ин ки чӣ нофаҳмоӣ бошад, дар сайтошон ҳам ҳастанд ва метавонед ки аз хазинаҳо чиптафурӯшҳое ки ҳастанд дар онҷо дастрас кунед чӣ маълумоте ки шумо мехоҳед. ёдовар мешавем ки мусофирон ба Федератсияи Русия сафаркунанда ба истисно шаҳрвандони Русия бояд шаҳодатномаи PCR тестро ба натиҷаи манфӣ санҷиши COVID-19 ки давоми 48 соати пеш аз ворид шудан ба қаламрави Русия дода шудааст пешниҳод намоянд. яъне ки бе PCR тест шумо наметавонед ки парвоз кунед. ин ҳатмӣ аст дӯстон. ҳамзамон хотиррасон менамоем ки аз 15-03-2022 вуруди мусофирон аз кишварҳои ИДМ ба қаламрави Тоҷикистон бо пешниҳоди гувоҳномаи ваксинатсия иҷоза дода шудааст. дар ҳолати надоштани гувоҳномаи ваксинатсия пурра ва ё қисман мусофирон бояд шаҳодатномаи гузаштани PCR тестро ба натиҷаи манфии санҷиши COVID-19 ки ба муҳлати 72 соат эътибор дорад пешниҳод намоянд. кӯдакони то 3 сола аз пешниҳоди PCR тест озод мебошанд. бисёре барои ман савол медиҳанд дӯстон ки барои кӯдакон мо аз ваксинатсия ё ин ки аз PCR тест даркор аст ё ин ки мегирем. ин то 3 соларо шумо метавонед ки озод ба кадом давлате мехоҳед сафар кунед. дӯстони азиз, ин буд як хабари мо дар бораи ҳавопаймо, яъне ки парвозҳо барои шумо аз канали Ҳамнаво буд. дӯстони шумо метавонед ки видеоро ҳатман дар дигар бародарону хоҳаронатон поделиться кунед то ин ки дигарон хабардор шаванд ва иншоалло ки боз хабарҳои аниқу дақиқро пешкаши шумо мегардонем. худованд нигаҳбонтон бошад. ҳамаи шуморо мо ба ватани азизамон интизорем. марҳамат кунед. раҳмат калом. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.